салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси Хурсандам. ҳамлагари нави дастаи Реал Мадрид ва тими мунтахаби Белгия Эден Азар ки дар ҳамин равзанаи хариду фурӯши футболбозон аз бошгоҳи Челси ба ҳайати бошгоҳи Реал Мадрид гузариш намуда буд, ҷароҳат бардошт. ҷароҳати футболбози 28 сола шояд зиёда аз як моҳ идома ёбад. ҳама интизори бозии ситораи нави бошгоҳи шоҳона буданд, аммо мутаассифона дар оғози мавсим мо ҳунарнамоии ин футболбозро намебинем. интиқоди шадиди Ҳабиб Нурмуҳаммадов нисбати рақиби охирини худ Конор Макгрегор. Чанд рӯз мешавад навори ба як марди солхӯрда дар афтодани Конор Макгрегор, аз оне ки он мард виски ӯро наменӯшад ва Конор ба ӯ дар меафтад, дар тамоми шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн гардидааст. дар ин маврид анқариб ҳама зидди ӯ маводе нашр мекарданд. ниҳоят рақиби азалии ӯ Ҳабиби Доғистонӣ бо пахши як навор гуфт ки ин хеле бад аст. ҳатто агар шахси бузургтар аз ту ба рӯят 10 муш занад, ту ҳуқуқи ба ӯ ҷавоб гардониданро надорӣ. мо бояд калонсоронро эҳтиром кунем ва шахсони чунин рафтор мекардаро ба зиндон бифиристем. ӯ барои варзиш корҳои фаромӯшнашаванда кардааст, аммо бо ин амалаш аз ҳад гузаронид. ин беақлист ва калоншавандаҳо бояд инро бубинанд. ман бисёр ғамгин ҳастам. имрӯз ӯ калонсолонро мезанад, фардо чӣ мешавад? гуфтааст Ҳабиб Нурмуҳаммадов. дар мавриди ба марди солхӯрда дар афтодани Конори ирландӣ на танҳо оташи хашми Ҳабибро барошуфт, балки ҳатто раҳбари ширкати расмии UFC-ро маҷбур сохт то интиқоди худро бар зидди Конор нишон бидиҳад. Дана Уайт, раҳбари ташкилоти мазкур, дар ин маврид гуфт ки моҳи апрел низ чунин муноқишаҳо буданд, вале боз навори нав пайдо шуд. ӯ мӯйсафедро зад. замоне барои ин амалаш ӯ чанд миллион сӯхта буд. акнун ин навбат чӣ қадар пардохт мекунад? Конорро мебояд акнун аз хоб бихезад ва фаҳмад ки ӯ рӯзҳои ахир ба чӣ корҳо машғул аст, гуфтааст Дана Уайт. барселона дар даври аввали ла лига аз тими Атлетик Билбао шикаст хӯрд. пирӯзии Атлетикро ин рақобат ҳамлагари 38-солааш Арис Адурис таъмин кард. голи Адурисро агар надида бошед, ҳатман тамошо кунед. дар ин дидор ҳамлагари аргентинии Барселона Лионел Месси иштирок надошт. лео ба табобат машғул аст, аммо футболбозони нави даста муҳофизатгар Френки де Йонг ва ҳамлагар Антуан Гризман аввалин бозии расмии худро анҷом доданд. нилӯнориҳо бори аввал соли 2008 дар бозии нахустини мавсим шикаст нахӯрда буданд. ин нокомӣ дарди ба хайр аст. боз медонед чӣ рух дод? Луис Суарес ҷароҳат бардошту ҳамакнун кай дигарбора рӯи майдон мебарояд, касе чизе гуфтан наметавонад. ситоди табибони Барселона эълон карданд ки муҳлати табобати Суарес маълум нест ва барқарорияш каме тӯл мекашад. оғози мавсим барои бошгоҳи каталонӣ бебарор шурӯъ шуд аллакай. Бавария Мюнхен футболбози бразилии Барселона Филиппе Каутиньоро ба иҷора гирифт. ба иқрори раҳбарияти Бавария футболбози 27-соларо то охири мавсим ба иҷора гирифтанд ва имкон доранд ки ӯро пурра футболбози худ созанд, яъне шартномаашро аз Барселона харанд. аммо шефҳои Бавария на ҳама вақт ба ваъдаҳояшон вафо мекунанд. соли гузашта ба Хамес Родригес низ чунин ваъда карда буданд, аммо бо анҷоми мавсим ӯро дигарбора ба Реал Мадрид фиристоданд. Каутиньо баъд аз ташхиси табибон гузаштан ба ҳайати Бавария ҳамроҳ хоҳад шуд. барса барои ба иҷора додани бозингараш аз Бавария 15 то 20 миллион евро маблағ мегирад, аммо дар соли оянда бошгоҳи шаҳри Мюнхен бо маблағи 120 миллион евро Филиппе Каутиньоро расман футболбози худ карда метавонад. барса ин футболбозро аз Ливерпул мавсими гузашта бо маблағи 145 миллион евро харидорӣ карда буд. дар ҳайати клуби каталонӣ ӯ 76 бозӣ анҷом дода 21 гол задааст. ҳафтаи ҷорӣ оғозаҳое пайдо шуданд ки гӯё Зидан тарки Реал мекунад. собиқ футболбози маъруфи фаронсавӣ ки феълан сармураббии тими Реал Мадрид аст, муносибаташ бо президенти бошгоҳ Флорентино Перес бад шудааст. ба қавле гӯё Перес ба Зидан ваъда дода будааст ки ниммуҳофизатгари Манчестер Юнайтед Пол Погбаро ба даста меорад, аммо ба ваъдааш вафо накардааст. Зайниддин Зидан бо Погба суҳбате доштааст ва маҳз мураббии футболбозро розӣ кардааст ки ба Реал биёяд, аммо раҳбарияти дастааш нахостанд то қаҳрамони ҷаҳон дар ҳайати мунтахаби Фаронсаро ба Мадрид биёранд. Флорентино Перес ба ҷои Погба Эден Азарро аз Челси харидорӣ кард ки ин гузариш ба Зидан писанд набудааст, зеро баъд аз рафтани Роналду Зидан нақша доштааст бозии мадридиҳоро тариқи Пол Погба месозад. ҳамзамон муносибати Зидан бо Гарет Бейл низ хуб нест. мутахассиси
фаронсавӣ хостори он буд ки дастаи ин футболбозро фурӯшад, аммо раҳбарият бо пули кам ӯро аз даст доданӣ нестанд. Дар як нишасти матбуотӣ Зидан гуфтааст ки вақти он расидааст ки Бел аз даста равад ва тимро ман бидуни ӯ омода месозам. Ин гап ба Ҷонатан Барнет писанд наомад. Ӯ гуфтааст ки ин шармандагист. Футболбозе ки барои даста ин қадар корҳои бузург кард, нисбаташ ҳамин гуна суханҳоро раво бинӣ. худи Бел бошад хостори тарки Мадрид кардан надорад. медонед барои чӣ? Барои он ки маоше ки дар ин даста мегирад аз ҳама баланд аст. ҳатто шайхҳои араби дастаи ПСЖ фаҳмиданд ки Бел дар Реал 17 миллион дар як сол мегирад. аз мақсади даъвати ӯ даст кашиданд. ман тибқи шартнома боз 3 соли дигар метавонам дар Реал Мадрид бозӣ кунам. агар даста хостори ман нест, бо ке не, маоши 3 солаи ояндаи манро диҳанд. агар не, пас ман меистам, гуфтааст Бел. ҳатто агар ба бозиҳо низ ҷалб нашавам, онҳо вазифа доранд ки маоши манро диҳанд ва голф бозӣ карда мегардам, гуфтааст Гарет Бел. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, сарбаланд бошед.